салому алайкум ҳамватанони азиз. Мани Ниҳолои пайвандӣ 30 сола. Мана акои соли партофтагӣ будам видеое як бор дига ҳозира вайша ҳолати ҳозираша гирифта парто гуфтан. Мана ман сари замин ба омадам. Мана Ниҳоло. Мана Ниҳоло зӯр шудагӣ. Мана мин Ниҳоло. Суатош бобои зард, шиша хурмоӣ, бенигори қурутак. Сони чӯмоқамоҳай чӯмоқ пӯсташ мулоим, себои размарин. Акои соли партофтагӣ будан суратоша. Ранги нокбарин размаринаш. Самаренкоҳай самаренкош зимистона себо. Мана ҳам боғ замини кушод ба Ниҳоло кардагӣ. Мана марҳамат. Ҳози акои соли нумрои партофтагӣ номерои ватсап ва вилион бо худам нависем партам видео ба номери ватсапа. Мана занг зентон гап мизанем. Суартош гарантияшки ҳамаш кафолат дода мешавад. Суартошба бе хавотир. Мана инҷа закасоба канда мондагӣ. Марҳамат намоитон. Мана инҷа замин инҷа ва дона кишондагӣ имсол. Мана болош 4 сола. Вай сол фурӯхтагӣ мондагиош боло. Болош ники ғафс шудагӣ. Ниҳоло ғафсаш дастӣ хато накунам дастӣ каланд барин шудагиошамай мана. Инҳо бобои зард. Инҳо ники инҳош фурӯхтагӣ ҳамин бахелаш ва ин замини онангинда ҳай мана бобои ғафсош ҳай. Ана марҳамат намоитон акои соли